ман бародари азиз тӯли 10-20 сол шуд тамоми чиновникҳо, тамоми ҷойҳои пенсия, тамоми ҷо ба муроҷиат кардам ки оё артисти халқи Тоҷикистон, артист халқи СССР, дорондаи ситораи президент, арбоби шоистаи Тоҷикистон мукофот гирифтаги одам оё ҳамин 700 сомон пенсия ҳамин оё дуруст аст? 60 сол театру кино байрақи санъати тоҷик барои халқи тоҷик хизмат кардем. Таки 40 сол ман профессор институт санъат, талаба шогирд дарс додагӣ. Ҳамин таки 200 ҷилд китоб равардам барои халқи тоҷик хизмат кардем. номи тоҷика дар куҷое будам машҳур кардам. Чӣ қадар ардастам барои халқи тоҷик хизмат кардам. Барои чӣ ҳамин солҳои дароз ман